вазири корҳои дохилии тоҷикистон рамазон раҳимзода сару садоҳоро дар мавриди пахши ошӯби маҳбусон аз ҷониби омони вазорати кори дохилӣ дар зиндони шаҳри ваҳдат рад кард. раҳимзода гуфт худи сохторҳои сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноӣ амалиёти пахши ошӯбро анҷом доданд, вале тафтишот оид ба ин ҳолат якҷоя анҷом шудааст. пахш амалияти ошӯби маҳбаси ваҳдат амони вазорати корҳои дохилӣ иштирок накардааст ва фақат барои нигоҳ доштани тартибот ва барои террор кардани он гирд атрофи маҳбас мо сафарбар кардем ки агар аз маҳбас фирор кард мо маҳкумоти мо вазифадор аст ки дастгир кунад. барои гирд атрофи маҳбас воситаи амон истифода кардаме хизди сохторҳои ин сарраёсати иҷрои ҷазои ҷуноӣ ба анҷом расонида тафтиш дар вақти тафтишот мо тафтишот якҷоягӣ тавонем бораи оперативӣ прокатки барои дастгир кардани дигар якҷоягӣ. вазир ҳамчунин қазияи Шарофдин Гадоев ки гӯё аз Москав дуздида шуда ба Tojikiston оварда шудааст ба мавриди шиканҷа қарор дода шуда бошад рад кард. Шарофдин Гадоев худашон изоран баргашта бо базар баргашта бо баргашта ӯ чӣ мегӯяд чӣ намегӯяд история мекасад мумкин ки боз гашта бо мебиёяд бо мегӯяд ки мо ҷарафтем ҳамои озод аст то он чизе ки гуфтем мо ягон нисбати ягон таҳқиқ накардем ягон фавраи ҷояти он тафтиш накардем ягон зурӣ нисбати мо истифода накардем барои ҳамин гуфтесам ягон бояд гуфт нишастҳои матбуотии вазорати кори дохилии Тоҷикистон дар таърихи нишастҳои матбуотӣ беназиранд, зеро нишастҳои матбуотӣ бо иштироки вазир ошкоро бемамоният ва бемаҳдудияти вақт сурат мегиранд. бартарияти нишасти матбуотии имрӯзаи вазорати кори дохилӣ дар он буд ки вазир тариқи мониторҳои дар толор насб гардида бо рӯзноманигорони миллатҳои кишвар ва роҳбарияти мақомотҳои он рӯ ба рӯ суҳбат доир намуд.